Салом алейкум мардум. Ина як сар моли чорнипёсри элита. Ман дуюм гусалаша зоидаги. Яни гуножинчаша бинед. Ина. Яни гуножинчаша бинед. Ман 15 рӯза гуножинча. Яни гуножинчаша бинед. Мошаллоҳ. Нашод аҳлиҳош ҳама тарафаш ҷавоб мегӯям. Каши. Нашод хӯрду хӯрокай саломатиш ҳама тарафаш ҷавоб мегӯям. 14-15 литр тоза ҷӯштасем ғайр аз гусулаш. Нашод ози аҳлиҳош ҳам нишон медиҳем ҳама тарафаш ҷавоб мегӯям. Бутин. Сартен макхат. Girin. این نشد دنداناشین. شش دندان گویی داره. نه. وقتی باید سینه‌ش اینه. تازه چورنپیوس. چو. خالق سینه‌ش ببینید. خوی کنین درونی. Bakın. İnelim olmuyor. Çu. Şot xurdu xurok salomati yosh hamma tarafa javob olmagan. Xurdu xurok kashagini. Kashal kuni. Çu. İnelim olmuyor. Dore nam tu. Ma. Eşiş. Masali narxаш бошад 28800 сомонӣ. Камтараш муомила карда дастсафка карда метавонем любой минтақаи тоҷикистон. Заргони ина мол. Ин ақибои синашина. Салом алейкум мардум. Ина як сар, ду сар буқачои чорнипёс ина элита. Касоне ки молкум бошад, марамат. Барои айлоқ беҳад зурай. Нархошон дастрас. Буқачои бинед. Масали нархаш бошад як ҷоягӣ ба 14800 сомонӣ. Касоне ки як донагӣ мегиранд бо як муомилаша мекунем. Бачо ма. Sevgi. چهارده 1800 سومانی. سلام علیکم مردم. اینا یک سر
гунуҷини дуюмзой сементал кити айши риски гибрид шудаги касоне ки молкум бошад раҳматша мегӯям буқача бинен 4 сутка мешавад зоидагиша мошалло буқача таваллуд кардагӣ ай буқаҳои сементали элита мондагӣ будем ин буқача бинен ин мола сароша бинен ина акшара сартид як мака ин буқача бинен ин мола бинен касоне ки молкум бошад раҳматша мегӯям стойкаоша бинен мола улум кунани Lebih. Rahmet Şemili. Дандонаш ина нав 6 дандони говӣ дора ина дуюм гӯсалаша зоиди ҳуйкуни эраро ҳабда 18 литр халаши ҷӯшсеми мола бинен стойкои мола бинен касоне ки молкум бошад раҳматша мегӯяд иншолло раҳмон сементал кити айши риски гибрид шудагӣ ин мола бинен қадду қомату стойкаша бинен буққаша бинен доренам гӯсалаша пеша гирем ина мол масъали нархаш бошад 34800 сомонӣ ё даставка ё камтараша муомила карда метин рарони не мола стойкоша бинен касоне ки молкум бошад раҳматша мегӯяд ина мол ина молҷон мегӯяд 34800 сомонӣ камтараша муомила мекунем ё даставка карда метинем